стратегӣ, бунёди нерӯгоҳҳои нав, истифодаи манбаъҳои тозаи энергия, тақвияти шабакаҳои барқ ва ҷалби сармоягузорӣ. Ин қадамҳо кафили рушди иқтисод, амнияти энергетикӣ ва зиндагии беҳтари мардум. истифодаи ба мавриди имкониятҳои табиӣ барои таъмини мардум бо нерӯи барқ ба рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ мусоидат намудааст. китоб чароғи маърифат озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. ғолибони озмун чеҳраҳои фаъоли ҷомеа мебошанд, ки бо дониш, андеша ва маърифат дар пешбурди меҳан ҳиссаи муносиб мегузоранд. фуруғ роҳ ба сӯи ояндаи равшан. ифтихорманд ҳастам ҳамчун як ҳамкор, ҳамкасб ки ғолибиятро ба даст гирифтааст. таваҷҷӯҳ ба инсон авлавияти давлат. бо иқдомҳои ҳукумати кишвар маошу нафақа мунтазам зиёд мегарданд, сатҳи зиндагии аҳолӣ боло меравад ва ҳифзи иҷтимоии шаҳрвандон тақвият меёбад. саломатӣ сарвати бебаҳо, пешгирии диабети қанд аз худи мо оғоз меёбад. ғизои солим, фаъолияти ҷисмонӣ, назорати қанд дар хун ва тарзи ҳаёти солим. огоҳӣ пешгирӣ аст, пешгирӣ саломатист. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоъотии ахбор. амалишавии ҳадафҳо ҷиҳати расидан ба истиқлоли комили энергетикӣ, бунёду навсозии нерӯгоҳҳои барқи обӣ ва насби технологияи муосир имкон фароҳам овард, ки дар 10 соли охир иқтидорҳои истеҳсолии нерӯи барқ дар Тоҷикистон 1017 мегаватт зиёд гардад. бунёди иншооти нави истеҳсолӣ, манзилҳои истиқоматӣ, зиёдшавии аҳолӣ ва воситаҳо барои зиндагӣ талаботро ба нерӯи барқ афзун гардонидааст. аз ҷониби дигар паст будани ҳарорат дар манбаъҳои обӣ истифодаи сарфакоронаи барқро талаб дорад. наврӯзшоҳи азизулло гузориш медиҳад. истеҳсоли нерӯи барқ аз 17,2 миллиард киловаттсоати соли 2015 ба 24,2 миллиард киловаттсоат дар соли 2025 расидааст. дар 10 соли охир иқтидорҳо барои истеҳсоли барқ ба андозаи 7 миллиард киловаттсоат ё 40% зиёд шудааст. давоми 10 соли охир ба соҳаи энергетикаи кишвар 60 миллиард сомонӣ сармоягузорӣ шудааст. танҳо аз ҳисоби таҷдиду навсозии нерӯгоҳҳои амалкунанда иқтидорҳои истеҳсолӣ 200 мегаватт зиёд гардидааст. расидан ба истиқлоли комили энергетикӣ яке аз ҳадафҳои аслии ҳукумати кишвар аст ва татбиқи нақшаҳо рушдро таъмин намуд. энергияи сабз ки ягона манбаи энергия аст ки аз истифодаи он муҳити зист ягон зарари ҷиддии экологӣ намебинад, имкониятҳои зиёд дорад ва захираҳои гидроэнергетикии ҷумҳурии Тоҷикистон 527 миллиард киловаттсоатро ташкил медиҳад, ки аз он то имрӯз мо каме дар кам, яъне 5-6% ё ин ки масалан 20-22 миллиард киловаттсоат дар як сол истифода мебарем. бо ҷалби сармояи хориҷӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон дар оянда метавонем ки дар дарёҳои бузурге ки имкониятҳои ба даст овардани энергия бахус энергияи сабз яъне гидроэнергетика аст, сохтмони дигар нерӯгоҳҳоро оғоз бахшем. бунёди 2600 корхонаи нави истеҳсолӣ дар 7 соли охир, сохтмони 1,3 млн хонаи истиқоматӣ ва зиёдшавии аҳолӣ талаботро ба нерӯи барқ тадриҷан дучанд гардонидааст. паст гардидани ҳарорату кам шудани резиши об аз ҳар як муштарӣ истифодаи сарфакоронаи барқро талаб дорад. масалан ин обпартои нерӯгоҳи барқи обӣ питокулду аст ва яхбандӣ нишонаи он аст ки ҳарорат дар боло об паст аст. ҷалби сармоя аз ҷониби ҳукумати кишвар ва истифодаи ба мавриди имкониятҳои табиӣ барои таъмини мардум бо нерӯи барқ ба рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ мусоидат намудааст. паст будани ҳарорат ва яхбандӣ дар резишгоҳҳои ҳамаи нерӯгоҳҳои барқи обии кишвар ба назар мерасад. бо назардошти он ки истеҳсоли барқ дар Тоҷикистон аз об вобастагӣ дорад, дар фасли зимистон бояд истифодаи сарфакоронаи он таъмин карда шавад. ҳар як шаҳрванд, ҳар як оила бояд ки самаранок қувваи барқро истифода барад ва ин хушбахтона мушоҳида мешавад дар солҳои охир ва қувваи барқро аҳолӣ ниҳоят дар як сатҳи хуб истифода бурда истодан ва имкониятҳои дигар он ҳаст ки мо инро самаранок истифода барем. пеш аз ҳама мо метавонем ки ҳам дар истифодаи самаранок ҳам маблағи зиёдатии оиларо сарф накунем, ҳам ин ки мо тавонем бар дигар шаҳрвандон ё ба дигар қисми ҷомеа ин барқ расандагӣ кунад. истифодаи ҳама манбаъҳои табиӣ аз ҷониби ҳукумати кишвар вобастагиро аз як ҷода барои истеҳсоли барқ
коҳиш медиҳад. моҳи августи соли 2026 ду нерӯгоҳи офтобӣ бо иқтидори умумии 500 мегаватт дар вилояти Суғд ва Хатлон ба истифода дода мешавад. расидан ба истиқлоли комили энергетикӣ аз ҷумлаи 4 ҳадафи стратегии ҳукумати кишвар аст ва ҳоло бунёду навсозии иншооти истеҳсолкунандаи барқ ҷараён дорад. ҳадаф ба зиёдкунии иқтидорҳои истеҳсолӣ, таъмини соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ бо барқ ва рушди дучанди соҳаи энергетикаи кишвар равона гардидааст. наврусиёҳи азизло, баҳодури ҳасан, ахбор. дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ нақшаи бунёду навсозии иншооти таъиноти гуногуни иҷтимоиву иқтисодӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ 100% иҷро гардид. ҳоло дар доираи марҳилаи нави корҳои ободонӣ сохтмони 57 иншооти дигар дар ноҳия идома дорад. ҳамкорони мо гузориш медиҳад. ба ифтихори ҷашни бузургу муқаддаси милли 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ бунёду навсозии 323 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда буд, ки соли 2025 пурра ба иҷро расида, иловатан 57 иншоот тарҳрезӣ гардидааст. имрӯз бунёду навсозии иншооти таъиноти гуногун аз ҷумла биноҳои маъмурӣ, муассисаҳои соҳаи маорифу тандурустӣ, фарҳанг, варзиш, кашидани хатҳои обу барқ, роҳу пул, сабзу хӯрамгардонӣ ва дигар корҳои бунёдкорию созандагӣ дар ноҳия бо маром идома дорад. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ 323 адад иншоот ба нақша гирифта шуда буд, ки дар охири моҳи соли 2025 нақшаро мо пурра иҷро намудем ва бар нақша 57 адад иншооти таъиноташон гуногун илова карда шуд, ки бунёду навсозӣ карда мешаванд. дар заминаи таваҷҷӯҳу ғамхориҳои давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рушди бо мароми соҳаи маориф, бахусус бунёду навсозии муассисаҳои таҳсилоти томактабию миёнаи умумии ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ аз ҳадафҳои муҳими масъулон маҳсуб меёбад. дар ин росто ба масоили пешрафти ин соҳаи калидӣ ва беҳтару хубтар намудани шароити таълиму тадрис дар ноҳия таваҷҷӯҳи хоса равона мегардад. ба муносибати сазовор пешвозгирии 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ҳамадонӣ сохтмони 8 муассисаga идома дорад ва боварӣ дорем, ки то ҷашни 35-солагии истиқлолият муассисаи рақами 25, муассисаи рақами 22 дар ҷамоати деҳоти Даштигло ҳастанд, филиали мактаби рақами 9 дар ҷамоати деҳоти Саидқул Турдиев ҳастанд. боварӣ дорем, ки ба истифода дода мешаванд. раванди корҳои ободонию созандагӣ дар партави эълони соли 2026 ҳамчун соли вусъат додани корҳои ободонию созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносию худогоҳии миллӣ дар ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳия бо ҷалби ширкатҳои сохтмонӣ ва мутахассисону сохтмончунии ватанӣ мароми тоза касб намудааст. корҳои сохтмонӣ бобати навсозии варзишгоҳи марказӣ, бунёду навсозии иншооти соҳаи саноат, маорифу тандурустӣ, маишию хизматрасонӣ ва дигар иншооти ҳаётан муҳим гувоҳи равшан аз гуфтаҳои боло зикр мебошанд. ба дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шуъбаҳои амрози дарона, шуъбаҳои дил ва шуъбаи амалатхона аз таъмири асосӣ бароварда шуданд. инчунин имрӯз таъмир дар шуъбаи асаб ва шуъбаи сиратӣ рафта истодааст, ки то ҷашни 35-солагии истиқлолияти Тоҷикистон бояд ба анҷом расонда шавад. таи солҳои соҳибистиқлолӣ дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ тадбирандешӣ ва самгузории гурӯҳи ташаббускорон хоса соҳибкорону аҳолии ватандӯст дар татбиқи босамари сиёсати созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди соҳаҳои гуногун, беҳтаргардонидани инфраструктураи деҳот ва баландбардоштани сатҳи некуаҳволии сокинони ноҳия заминаи мустаҳкам гузошт. Анваршоҳ Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ, ахбор. ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бӯстон тадбирҳои созандагӣ марҳила ба марҳила амалӣ гардида, дар асоси нақшаҳои тарҳрезишуда асосан иншооте сохта мешавад, ки барои беҳдошти вазъи зиндагии мардум зарурати бештар дорад. дар ҳамин замина дигаргунсозии кӯчаю хиёбонҳо низ амалӣ мегардад. дар назар аст, ки имсол дар кӯчаю хиёбонҳои шаҳри Бӯстон 7000 қаламчаи гули садбарг ва 4000 бех ниҳоли дарахтони ҳамешасабз шинонида шавад. солҳои 2022-2025 ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бӯстон бо бунёду навсозии 224 иншооти гуногун дар ҳаёти сокинон дигаргуниҳои куллӣ ба амал омад.
در این دوره اینفراساختور شهر مکمل و سطح و صفت زندگی ساکنان بهتر و خوبتر گردید. در شهر جهت سبز و خرمگردانی و تازه و آزاده نگاه داشتن کوچه و خیابان‌ها نیز تدبیرهای ضروری عملی کرده می‌شوند. در شهر بوستون شروع از درآمدگاه در دو شفت راه‌های ماشینگرد و موضع‌های علاهیده نهال درختان آرایشی و همیشه سبز شینانیده شده، راه‌های پیاده‌گرد با سفولک‌های مخصوص زینت یافته است. همزمان در شهر برای سیر و گشت و استراحت ساکنان و مهمانان گلگشت‌های زیبا بنیاد کرده شده است که این تدبیر مهم هم در دایره کارهای سازندگی و آبادانی به مناسبت 35 سالگی استقلال دولتی عملی گردید. امروزها با اشتراک ساکنان کسب و کاری گوناگون شهر در کوچه و خیابان‌ها و نزد بناهای معموری و استقامتی تدبیرهای سبز و خرمگردانی از جمله شینانیدن نهال درختان همیشه سبز و آرایشی ادامه دارد. چنین یک معرکه دستجمعانه در دایره حرکت جمهوریوی نهالشینانی در ساحل کولی شهری برگزار گردید. در این تدبیر مهم که برای بهداشت وضع اکولوژی زمینه اساسی به حساب می رود، بیشتر از 1000 بیخ نهال درختان آرایشی و همیشه سبز شینانیده شد. در حدود کوچه‌های شهر بوستون و موضع کل شهری زیاده از 1000 بیخ درختان همیشه سبز صنوبر و پاولونی و 5000 بیخ گل صدبر شینانیده شد و کارها در این سمت با مرام ادامه دارد. ما در نقشه داریم که در کوچه‌های نورالله وحیدالله، وحدت و محله نوروز با معرکه نهالشینانی را ادامه داده باشیم. در معرکه نهالشینانی امروز زیاده از 1000 نفر اشتراک داشتند. ضمناً به انتخاب درخت و بوته‌ها با نظرداشت خصوصیت زیبایی بخشیشان به شهرک و محله‌ها و رعایت قاعده‌های درست اگرتکنیکی در روند نهالشینانی توجه مخصوص روانه گردید، زیرا رعایت این قاعده‌ها اساس نشأونمای خوب منبع درختان به حساب می‌رود. در ادامه کارهای سازندگی برقرارسازی کل شهری هم ادامه دارد. مهمترین تدبیر در این موضع نفسازی مهمانخانه خوجند به حساب می رود که با مبلغ‌گذاری مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت عملی گردیده در نظر است سال روان مورد بهره برداری قرار داده شود. در سال 2025 در شهر بوستون یک قطار کارهای آبادانی سازندگی به اجرا رسانیده شد. از جمله منفشکنی اساسی راه‌های حدود شهر بوستون زیاده از 28000 متر مربع، سفالک پوشکنی موضع نزد کل شهری، نزد قصر فرهنگ و نزد بنای مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر بوستون عملی گردید. ما در نقشه داریم که در سال 2026 تا جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان کل شهر را پورا برقرار سازیم. سال 2025 از جانب ریاست خواجگی منزلی و کمونالی شهر بوستون در مساحت 9000 متر مربع راه‌های پیاده‌گرد و نزد انشاءات گوناگون سفولک پوش گردیده، در این برابر جهت مکمل نمودن اینفراساختور در کوچه و خیابان‌ها 1.2 کیلومتر جویبارهای بتونی بنیاد و در موضع‌های استراحتی 54 نشست کرسی گذاشته شده است. سال روان تدبیرهای آبادانی و سازندگی در شهر باز هم تقویت می‌یابد. عبدالوهاب عبدالستار، الیاس باباجان، شهر بوستون، اخبار. дарозтарин пули мошингарди оби гарм нуробод мувофиқ ба талаботи стандартҳои ҷаҳонӣ сохта мешавад. ҳоло дар маҳалли сохтмон барои вусъати корҳо техникаи муосири пармакунӣ ва воситаҳои пешрафта ба кор ҷалб шудааст. ҳадаф аз амалисозии иқдоми мазкур таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт, рушди инфрасохтори минтақавӣ ва беҳтар намудани шароити зиндагии мардум мебошад. این تکنیکای موثر که چند روز پیشتر به میدان کارزار قطعه سیوم راهی نقلیاتی آبیگرم نوروباد دسترس کرده شد، همکنون کاری پرمکونی و بتونگیری مخصوصونها را در انشاءات مذکور خیلی آسان می نماید. در قطعه سیوم راهی اتومبیلگرد آبیگرم نوروباد ساختمان درازترین پل ماشینگذار با وسعت ادامه دارد. عین زمان که در این موضع حرارت هوا پست و باریدن برف ادامه داشته باشد هم ساختمانچیان با حس وطن دوستی جهت اجرای سریوقتی عهدهداری همه روزه کارهای به ذمه گرفته را طبق نقشه به سامان می‌رسانند. مسئولان ابراز داشتند که کلانترین پل ماشینگذار و راههای به آن پیوست شونده که از بالای آبانبار راغون با درازی 920 متر بنیاد کرده خواهد شد، از کلانترین پل ماشینگذار در کشور محسوب می‌یابد.
پل ماشینگذار و راه‌های به آن وصل شونده با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و بانک آسیایی سرمایه‌گذاری اینفراساختاری در اساس سازشنامه قرضی بنیاد کرده خواهد شد. کارهای ساختمانی در انشاءات مذکور ماه می سال 2025 شروع گردیده، پل ماشینگذار طبق لایحه دوام 2 سال آینده ساخته می شوند. روند کارهای بنیادی توسط 60 تکنیک‌های پراقتدار صاحبی در نقطه‌های گوناگون انشاءات وسعت را کسب نموده است. در ساختمان انشاءات 100 نفر متخصصان فعالیت دارند که قسم اساسیشان ساکنان محلی میباشند. مسئولان با مقصد وسعت بنیاد انشاءات کار را در 3 بست براه ماندند. انشاءات از لحاظ طرز و اسلوب بزرگترین پل ماشینگذار در مقیاس جمهوری بوده، با درازی 920 متر و پهنایی 15 متر ساخته می شود. لایحه دوام 2 سال آینده تطبیق شده، اجرای آن نه تنها واسطه به هم پیوستن 2 ساحل دریای سرخاب، بلکه از لحاظ زمینه گذاشتن به استفاده وسیع امکانیت‌های صنعتی و سیاحی در تشکل اقتصاد ملی اهمیت کلیدی دارد. ساختمان درازترین پل ماشینگذار از 8 تکیه‌گاه و 78 مخستون عبارت بوده، دوام 8 ماه 31 مخستون پوره بتونپوش گردیده است. رواج تدبیرهای بنیادکاری در انشاءات بنیاد شونده امکانیت می‌دهد پل ماشینگذار در مهلت معین گردیده و جوابگو به استانداردهای بین المللی مورد استفاده قرار داده می شود. محمد علی عبدالکریم، ایوب محموراد، نورآباد، اخبار. ҳамасола дар кишвар бо мақсади беҳсозии сатҳи иҷтимоии аҳолӣ ва таъмини некуаҳволии мардум бо дастгирии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маоши кормандони соҳаҳои буҷетӣ баланд бардошта мешавад. Аз роҳандозии тадбири мазкур сокинони шаҳри Турсунзода рӯҳбаланду хурсанд шуда амалишавии иқдоми навбатиро дар ин самт барои пешбурди сатҳи зиндагии мардум муҳим арзёбӣ мекунанд. гузориши навбатӣ дар ин хусус омода шудааст. баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардуми кишвар ҳадафи олии давлат ва ҳукумати мамлакат ба ҳисоб меравад ва дар ин ҷода марҳила ба марҳила тамоми тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд. яке аз чунин тадбирҳо ин сол то сол баланд бардоштани музди меҳнат ва нафақа мебошад ки ин тадбир ҷиҳати беҳтар шудани сатҳи некӯаҳолии мардум мусоидат мекунад. ҳамасола дар паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соли 2025 зиёда аз 10%, дар соли 2026 зиёда аз 15% барои беҳтар намудани вазъи иҷтимоии аҳолӣ нафақаи мардум зиёд карда шуда истодааст. мо омода ҳастем ки дар соли 2026 пурра нафақаи амалкунандаи аҳолии шаҳри Турсунзодаро пардохт намоем. дар паёми навбатӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олии кишвар таъкид шуд ки аз 1 сентябри соли 2026 маоши вазифавии кормандони муассисаҳои маориф аз ҷумла муассисаҳои томактабӣ ва миёнаи умумӣ 25%, дигар муассисаҳои соҳаи маориф, соҳаҳои илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, муассисаҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ ва дигар муассисаҳои буҷетӣ инчунин стипендияҳо 20% зиёд карда шаванд. имрӯзҳо намояндагони касбу кори гуногун аз ин иқдом истиқбол намуда иброз медоранд ки зиёд шудани маош дар шароити имрӯза барои таъмини зиндагии шоиста ва қонеъ гардонидани ниёзҳои рӯзмарраи онҳо мусоидат мекунад. шоира хуҷамардова корманди китобхонаи вилоятии оммавии ба номи Шамсиддини Шоҳин дар соли сеюми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст бо иштироки фаъолонаи худ соҳиби ҷоизаи намоён гардид. ӯ ҳоло бештар ба мутолиаи адабиёти гуногун машғул буда кӯшиш дорад ки дар соли 2026 дар озмуни мазкур иштирок намуда натиҷаҳои назаррасро ба даст орад. гузориш дар ин хусус. ин ҷавони соҳибзавқу китобдӯст шоира Хуҷамардова баробари фаъолият дар китобхона тавонистааст ки бо мутолиаи зиёди адабиёти гуногуни бачагона дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоӣ ширкат намудаву сазовори ҷои сеюм, барандаи ҷоизаи озмун ва соҳиби диплом гардад. аз соли баргузори озмун то имсол дар муддати 8 сол аллакай иштирокдорони ин озмун зиёд гардиданд ва ин далели он
است که هر یک شهروند توجیک، هر یک جوان و نورس، نه تنها جوانان و نورسان بلکه کارمندان کسب و کار گوناگون نیز در این آزمون میتوانند اشتراک نمایند و دانش خود را صیقل دهند. برگزاری آزمون مذکور در سراسر کشور نشان داد که نسل نورس و جوان قشر کلانسال جامعه تب و ذوق و میل و رغبت به کتاب و کتابخوانی دارند. از اینجاست که طول 8 سال می شود این آزمون تحت سرپرستی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در قلمرو مملکت در سطح بلند تشکیل و راهاندازی شده استعدادهای نوی سخنور و سخندان کشف و معرفی می گردند. من از روی نامیناسیون خواندن و از یاد نمودن اشعار بچگانه در آزمون شرکت می ورزم و طول 4 سال می شود و این سال نیز شرکت می ورزم در آزمون با همراه معلمه خوجامرد و شاعره که خود غالب آزمون جمهوری فروغ صوبیدانای کتاب است از روی نامیناسیون ادبیات کودکان نورسان می باشند. بنده هر آن کتابی که در رفته برگزاری آزمون مطالعه می نمایم با همراهشان سوال جواب می کنیم. افتخارمند هستم همچون یک همکار همکسب که خوجامرد و شاعره استاد عزیز من انمون غالبیت نام پرشرف غالبیت را به دست گرفته است. سال سال توجه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به آزمون‌های جمهوریوی از جمله فروغ صبح دانایی کتاب است بیشتر گردیده. بهر باز هم جلب ساکنان کشور به کتاب و کتابخوانی در سال 2026 مکافات پولی‌های آزمون را 2 برابر زیاد نمودند که این هوسمندی داوطلبان را برای اشتراک در این آزمون‌های سطحی بلند بیشتر می‌گرداند. از خاطر اونه که مادر من همچون یک کتابدار در کتابخانه ولایتی فعالیت میکردن مرا همیشه برای آمدن به کتابخانه برای مطالعه کردن کتاب مرا راهنمایی میکردند که وقتی خود را ثمرناک استفاده برده به کارهای بیهوده مشغول نشده آمده به مطالعه کتاب مشغول شوم و البته هر یک شخصی که به کتاب و کتابخانه مشغول می شود به کتابخانه می آید آینده درخشان آن را در پیش است و آمدن به کتابخانه خود یک قدم به راه پیشرفت می باشد. شاعره خوجامرد و عین زمان آمادگی خود را به آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است دیده ایستاده است تا اینکه سال 2026 در این آزمون اشتراک نموده سزاوار جای نمایان گردد. فراهم آوردن شرایط مساعد مشغولیت و تعلیم برای کودکان و نورسان رشد آینده کشور را باز هم روشن‌تر می‌نماید. وابسته به این در ناحیه شهرستان 20 مرکز رشد بروقتی کودکان فعالیت دارد که از امکانات موجوده کودکان سنی تا مکتبی ثمرناک استفاده می‌برند. گزارش همکارانمان در این خصوص. در ناحیه بلندکوه شهرستان زیاد از 1400 کودک در باغچه کودکستان‌ها و مرکزهای رشد بروقتی کودک به تعلیم و مشغولیت فرا گرفته شده. فعلا شرایط علم‌آموزی این قشر جامعه در سطح ضروری راه‌اندازی گردیده است. مرکزهای رشد بروقتی کودک در ناحیه شهرستان بابت زمینه‌گذاری به انکشاف قابلیت ذهنی و ذوق دانش‌اندازی کودکان در روحیه خودآگاهی و خودشناسی و بلند برداشتن ملکه و مهارت ایجادی کودکان و نورسان نقش مؤثر و پیشاهنگ داشته. در این ردیف تقاضا می‌گردد که جهت رشد همطرفه آنها تمام قشرهای جامعه سهمگذار باشند. حالا در نزد 21 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی ناحیه مرکزهای رشد بروقتی کودک موجود بوده. در آن آموزگاران و مربیگان صاحب تخصص با استفاده از عیانیت‌ها و پخش فیلم‌های تصویری مشغولیت می‌آموزانند. همزمان جهت اجرای سریوقتی دستور و راهنمایی‌های رهبری دولت در مرکزهای رشد بروقتی کودکان ناحیه با جلب آموزگاران داننده زبان‌های خارجی و کودکان سنی تا مکتبی زبان‌های روسی و انگلیسی آموزانده می‌شوند. در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 19 ناحیه 78 کودک در 3 گروه به تعلیم دائمی فرا گرفته شدند که الحال شرایط مشغولیت آموزی در این مکان بهتر و خوبتر به راه مانده شده است. مسئولین بارگاه تعلیمی مذکور ابراز داشتند که همساله تعداد کودکان سنی تا مکتبی بیشتر گردیده آموزگاران و والدان را وادار می‌سازد تا جهت از تعلیم دور نماندن آنها تدبیرهای سریوقتی جاری نمایند. زیرا رشد بروقتی کودکان همچون یکی از سرمایه‌گذاری‌های از جهت خراجات مؤثر و سرمایه انسانی دانسته شده بر رشد استوار کشور مساعدت می‌نماید. فردوس عمرزاده، آرزو معروفزاده، ناحیه شهرستان، اخبار. در پیام‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به مجلس عالی مسائل مهمترین حیات حقوقی، سیاسی، اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی کشور مطرح می‌گردند. مخصوصاً به مسئله رشد نیروی انسانی توجه بیشتر ظاهر گردیده، تدبیرها در این سمت تقویت داده می‌شود.
وابسته به آموزش پیام президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба парлумони кишвар дар шаҳрҳои Леваканд ва Исфара ҳамоиши илмӣ баргузор гардид. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар шаҳри Исфара доир ба омӯзиши нуктаҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиш доир гардид. дар раванди он баромадкунандагон доир ба нақши паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таҳкими давлатдории миллӣ, рушди ободии мамлакат ва ҷомеа изҳори андеша намуда зикр намуданд, ки сокинони шаҳру деҳоти Исфара ҷиҳати татбиқи дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат бо ҳисси ватандӯстиву миҳанпарастӣ азму талоши пайгирона ва садоқатмандона кору фаъолият намуда барои рушди соҳаҳои саноат, бунёди роҳу пулҳо, иншооти маорифу тандурустӣ ва дигар соҳаҳо нерӯ ва ташаббусҳои худро равона намуданд. таъкид шуд, ки омӯзиши амиқи нуктаҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олӣ ва татбиқи амалии ҳадафҳои бузурги дар он ифодаёфта вазифаи муқаддаси ҳар сокини мамлакат мебошад. дар муассисаи ғайридавлатии таълимии коллеҷи тиббии иҷтимоии шаҳри Леваканд ҷиҳати шарҳу тавзеъи нуқтаҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии кишвар чорабинии маърифатӣ баргузор гардид. зимни баромадҳо таъкид гардид, ки паёми сарвари давлат ҳамчун санади муҳими роҳнамо самтҳои асосии рушди иҷтимоию иқтисодии кишвар, хусусан соҳаи тандурустӣ, маориф, тарбияи кадрҳои баландихтисос ва баланд бардоштани сатҳи хизматрасонии тиббиро дар бар мегирад. зикр карда шуд, ки дастуру супоришҳои пешвои миллат ҷиҳати беҳтар намудани сифати таҳсил, омода намудани мутахассисони ҷавобгӯ ба талаботи замон ва истифодаи технологияҳои муосир дар соҳаи тиб аҳамияти муҳим доранд. ҳамчунин ба масъалаҳои тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ, хештаншиносии миллӣ ва масъулиятшиносӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардид. дар анҷоми чорабинии иштирокчиён иброз доштанд, ки нуқтаҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳар як омӯзгор ва донишҷӯ дастури амалӣ буда ҷиҳати саҳмгузорӣ дар рушди соҳаи тандурустӣ ва пешрафти ҷомеа заминаи устувор фароҳам меорад. طبق معلومات سازمان جهانی تندرستی داوم 40 سال اخیر شماره گرفتاران دیابت قند در جهان تقریبا 4 مرتبه افزوده است. در صورت سری وقت تشخیص و تحت نظارت قرار نگرفتن این بیماری اون میتواند باعث پیدایش مشکلات جدی سلامتی از جمله بیماری های دل و رگ ها، آسیب گرده ها، کاهش یافتن قابلیت بینایی و دیگر بیماری های خوفناک گردد. شرح بیشتر در تهیه همکارانمان. دیابت قند بیماری خطرناک است و طبق معلومات همساله گرفتاران این بیماری به حد 6-10% افزایش می‌یابد. سال 2025 شخصان مبتلا به بیماری دیابت قند در بین اهالی کشور 93505 نفر را تشکیل داد که از این شماره قند نوع یکم 1388 نفر و نوع دوم 92117 نفر میباشد. فربهی از حد زیاد، از معیار زیاد بودن خلسترین و روغن در ترکیب خون از عامل‌های اساسی گرفتاری به این بیماری میباشند. بیماری دیابت قند این بیماری غیر سرایتی مزمن است که در نتیجه یک چند عامل پیدا می شود. از همه عاملی زیاد تاثیر می رساندگی این به فربهی یا قبول نادرست غذا وابستگی کلان دارد. نان و محصولات نانی بسیارتر از کربوهیدرات ها عبارت است. او آورده می رساند به وزن زیادتی و فربهی. در نتیجه فربهی تاثیر می‌رساند به ویران شدن سیستم هاضمه یعنی عضوهای داخلی. وقتی نادرست فعالیت میکند الکی عامل پیداشوی دیابت قند میگردد. بنا به اندیشه متخصصان نشانه‌های اولین در شخصانی با بیماری گرفتار شده این خشک شدن دهان و زیاد شدن طلبات با آب یعنی تشنگی میباشد. اینچنین در گروه بیمارانی که با دیابت قند نوع یکم گرفتار شده‌اند کمشوی اشتها و برعکس آنها در گروه بیماران دیابت قند نوع دوم داشته بلندشوی اشتها به نظر میرسد. غذای درست، رعایت نمودن پرهیز، مشغول شدن با ورزش، نظارت وزن و داشتن آرامی روحی عامل‌های میباشند که برای پیشگیری و تبابت دیابت قند مساعدت می‌نمایند. عامل اساسی پیشگیری کننده چی فربهی چی دیابت قند عامل اساسیش پرهیز است. البته جبهه‌های ارثی هم دارد. بسیارتر سن سالی از 40 ساله بالا و اون نفرانی که با پرخوری و فربهی
гирифторанд, яъне вазни зиёдатӣ мегиранд дар бисёри мавридо ва бемории диабети қанд гирифтор мешаванд. бемории диабети қанд хатарҳои худро дорад. дар оқибат дар вақти гирифтор шудан ба бемории диабети қанд бо таъсир мекунад ба вайроншавии системаи масалан пешобгузар, гурдаҳо, яъне таъсир мерасонад ба биноиши инсон. сатҳи иммунитети одам паст мешавад ки организм қобилияти муҳофизатии худро гум мекунад, ба бемориҳои сироятӣ тез гирифтор мешаванд. бояд дар хотир дошт ки эҳтиёт намудани саломатӣ ва пешгирӣ намудани худ аз гирифтор шудан ба ҳар гуна беморӣ беҳтар аз табобат намудан аст. солимии ҷомеа ва ҳифзи иҷтимоии шаҳрвандон яке аз рукунҳои муҳимтарини рушди иҷтимоии иқтисодии ҳар як кишвар ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ барои дарёфти роҳҳои табобату пешгирӣ ва коҳиши ин беморӣ масъулони соҳа даст ба коранд, то дар камшавии ин беморӣ саҳми назаррас гузоранд. натиҷаҳои фаъолияти яксолаи кумитаи хоҷагии манзилию коммуналӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон нишон дод ки корхонаҳои зертобии он дар шаҳру ноҳияҳо ва деҳоти кишвар дар ҳаҷми наздики 254 миллион сомонӣ хизматрасониҳои гуногуни коммуналӣ расониданд. нишондоди мазкур нисбат ба ҳамин давраи соли 2024 9 миллиону 621 ҳазор сомонӣ зиёд буда, суръати афзоиш наздик ба 104%-ро ташкил медиҳад. таъкид гардид ки корхонаҳои соҳаи обтаъминкунӣ ва рафъи обҳои партови тобеи корхонаҳои воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ воқеъ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар дар ҷанбасти фаъолияти соли 2025 таъминоти оби нӯшокиро ба истифодабарандагон ба 831 миллион метри мукааб расонида, хизматрасониҳои обҳои партобро ба андозаи 25 миллиону 500 метри мукааб иҷро намуданд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта зиёд мебошад. дар ин самт ҳамзамон барои барқарорсозии системаи обтаъминкунӣ, канализатсияи шаҳру ноҳияҳо ва хобонидани қубурҳои нав низ як қатор корҳо ба анҷом расонда шудааст. мавзӯи дигар дар ҷопон асарҳои рассомони тоҷик дар намоишгоҳи байналмилалии санъат бидуни марс 2026 баҳои баланд гирифтанд. аз 22 январ то 1 феврали соли 2026 дар маркази миллии санъати шаҳри Токио намоишгоҳи байналмилалии санъат бидуни марс 2026 бо иштироки рассомон ва мактаббачагони кишварҳои гуногуни ҷаҳон баргузор гардид. дар ин чорабинӣ аз ҷониби рассомони тоҷик асарҳо дар мавзӯъҳои ватан, фарҳанг, табиат ва манзараҳои зебои Тоҷикистон, анъана ва ҷашнҳои миллӣ аз ҷумла Наврӯз ва Тиргон пешниҳод гардиданд. корҳои пешниҳод намудаи мактаббачагони Тоҷикистон аз ҷониби ташкилкунандагони намоишгоҳ ва президенти Ассотсиатсияи байналмилалии сиюми Тоҳун Кобаяши баҳои баланд гирифта, иштирокчиён бо ифтихорномаҳо сарфароз гардонида шуданд. ҳамчунин бо ташаббуси сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷопон дар ҳошияи баргузории намоишгоҳ дар маркази миллии санъати шаҳри Токиои ҷопон гӯшаи Тоҷикистон ташкил гардид ки дар он таърих ва тамаддун, фарҳанг, кандакорӣ, китобҳо, либос ва асбобҳои мусиқии миллии тоҷикӣ, инчунин имкониятҳои сайёҳӣ ва фароғатии кишвар ба иштирокчиён ва меҳмонон муаррифӣ карда шуданд. барномаи ахборро идома медиҳем. истифодаи самараноки нерӯи барқ ва пешгирии қонунвайронкуниҳо дар ин самт яке аз омилҳои муҳим барои таъмини аҳолӣ бо барқи доимӣ дониста мешавад. бо ин мақсад аз ҷониби намояндагони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Кӯлоб гузаронидани тадбирҳои оммафаҳмонӣ ва дигар чорабиниҳои мақсаднок дар байни аҳолӣ идома дорад. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба бунёди низоми ягона ва ба кор андохтани иқтидорҳои бузурги энергетикӣ ноил гардид. роҳандозии тадбирҳои мақсаднок аз ҷониби масъулони соҳа ва дар ин замина амалисозии ҳадафҳои ҳукумати мамлакат баҳри расидан ба нишондодҳои назаррас ки манфиати иқтисодии ҳар оила ва рушду тараққиёти кишварро таъмин месозад, мусоидати фаъол хоҳад кард.
намояндагони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар минтақаи кӯлоб дар доираи татбиқи ҳадафҳои ҳукумати мамлакат ва дар асоси нақша чорабиниҳои таъсисдодашуда амалиётҳои назоративу муоинаи техникӣ ва чорабиниҳои оммафаҳмониро дар шабакаҳои барқӣ байни ташкилоту муассисаҳо ва вохӯриву суҳбатҳоро бо сокинони маҳаллии шаҳру ноҳияҳо пайваста амалӣ менамоянд. ҳадаф аз гузаронидани чунин чорабиниҳо баландбардоштани сатҳи маърифатнокии шаҳрвандон доир ба истифодаи самараноку оқилонаи нерӯи барқ ва таъмини пешрафту зиндагии осоиштаи мардум мебошад. мақсад аз гузарондани корҳои фаҳмондадиҳӣ, муоинаи техникӣ, редиосанҷишҳо ва дигар чорабиниҳои мақсаднок аз он иборат аст, ки талафоти нерӯи барқ коҳиш ёбад, қоидавайронкуниҳо пешгирӣ карда шавад ва сатҳи таъмини аҳолӣ бо нерӯи барқ босифат гардад. мо кормандони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар минтақаи кӯлоб мақсад дорем, ки чунин чорабиниҳоро дар оянда бештар намоем. тибқи маълумоти масъулон, таҳлилҳои гузаронидашуда ва натиҷаи фаъолияти пурсамар дар давоми соли 2025 бозгӯи онанд, ки раванди чунин чорабиниҳои ҳадафнок ҷиҳати пешбурди фаъолияти кормандони шабакаҳои барқи шаҳру ноҳияҳо, пардохти саривақтии маблағи барқи истифодашуда аз ҷониби муштариён ва дар маҷмӯъ ба коҳиш ёфтани сатҳи талафоти нерӯи барқ заминаи воқеӣ фароҳам овардааст. бо дастрас намудани варақаҳои таблиғотиву маълумотномаҳо ба аҳолӣ, инчунин аснои мулоқот ва суҳбату вохӯриҳо бо кормандони ниҳодҳои гуногун ва сокинони маҳаллӣ аз ҷониби масъулон бори дигар муҳтавои тағйиру иловаҳои воридшуда ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон доир ба соҳаи энергетика шарҳу тавзеҳ дода шуд. вобаста ба татбиқи ҳадафҳо оянда низ идома бахшидани чунин чорабиниҳои маърифатӣ мувофиқи мақсад дониста шуда, натиҷаи вусъат бахшидани ин раванд дар самти беҳтарнамоии сатҳи некуаҳволии мардум зарур арзёбӣ гардид. олим носирзода, хуршеди нодирхон, минтақаи кӯлоб, ахбор. таъмини ҳаракати мунтазами нақлиёт ва бехатарии он дар шаҳри душанбе дар мадди назар буда дар ин самт пайваста тадбирҳои муассир андешида мешаванд. аз ҷумла бо мақсади пешгирии тамбашавии нақлиёт, ки аксар вақт бо сабаби риоя нагардидани қоидаҳои ҳаракати роҳ, таваққуфи нодуруст ва омилҳои дигари марбут ба роҳу нақлиёт ба вуҷуд меояд, кормандони бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар пойтахт назоратро пурзур менамоянд. ҳолатҳои тамбашавии воситаҳои нақлиёт имрӯзҳо яке аз мушкилоти асосӣ дар кӯча ва роҳҳои нақлиётгарди пойтахт ба ҳисоб меравад. бинобар ин бо мақсади бартарафнамоии тамбашавии роҳҳои автомобилгарди ҳудуди шаҳри душанбе аз тарафи роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе нақшаи алоҳидаи корӣ таҳия гардида аз ҷониби кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилии шаҳри душанбе қувваю воситаҳои иловагӣ ҷудо карда шуда дар кӯчаву хиёбонҳои пойтахт ҳангоми анбӯҳи мусофирон миёни ронандагон ва дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуда истодааст. сабаб омилҳои тамбашавӣ дар шаҳри душанбе ин ба зиёд гардидани воситаи нақлиёт ва инчунин аз дигар манотиқи ҷумҳурӣ зиёд ворид шудани воситаи нақлиёт ба шаҳри душанбе мебошад. дигар сабаб ин аз навсозии баъзе аз кӯчаву хиёбонҳои шаҳри душанбе мебошад, ки сарбориро дар хиёбонҳои ҳамшафат зиёд мегардонад. сабаб омилҳои дигар ин таваққуфи нодурусти воситаҳои нақлиёт мебошад, махсусан нақлиётҳои мусофиркаш, ки ба кашонидани мусофирон машғул мебошанд. нақлиётҳои худро дар қатори дуюм, сеюми ҳаракат, дар гардишҳо, дар ҷойҳои номуайяншуда таваққуф намуда ба фаровардан ва савор кардани мусофирон машғул мебошанд, ки боиси тамбашавӣ мегардад. тибқи дастуру сифоришҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохила дар шаҳри душанбе ҳамарӯза барои бартараф намудани тамбашавиҳо қувваву воситаҳои иловагӣ сафарбар намуда, махсусан дар вақтҳои авҷи ҳаракат, ки субҳгоҳон аз соати 7 то 9 ва қисмати бегоҳӣ аз соати 17 то 19 мебошад, сафарбар мегарданд. истодан ва таваққуф намудан ва савор кардану фуровардани мусофирон дар қаторҳои дуюму сеюм дар ҷойҳои муқаррар нагардида дохили чорроҳаҳо ва бо дарҳои боз ҳаракат намудан имрӯз барои бархи ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофиркаши таксӣ ва микроавтобусҳои ҷамъиятӣ, ки то ҳол аз фарҳангу маданияти шаҳрнишинӣ бархурдор нестанд, ба як одати маъмулӣ табдил ёфта, чунин рафтори онҳо аз маърифати пасти ҳуқуқии чунин ронандагон шаҳодат медиҳад.
کارمندان شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی ریاست وزارت کارهای داخلی شهر دوشنبه هنگام خدمت برای رانندگانی را که نادرست توقف نمودند و به سوار کردن و فروردن مسافران در قطارهای دوم و سوم در جایهای مقرر نگردیده داخل چهارراهها واسطه‌های نقلیاتشان را توقف نمودند. اینچنین رانندگانی که هنگام حرکت در راه طلبات قاعده‌های حرکت در راه را دغلانه صرف نظر نمودند بازداشت نموده نسبتشان طبق ماده 324 پروتکل‌های مأموری ترتیب دادند. مورد به ذکر است که در حدود شهر دوشنبه پیشگیری حادثه‌های نقلیاتی و قاعده‌ویرانکنی‌ها در قیاس به سال‌های پیش کم گردیده باشد هم ولی چنان ذکر شد تا هنوز عامل و سبب‌های در حرکت واسطه‌های نقلیات جای دارند که از هر کدام ما اشتراکچیان حرکت در راه معرفت بلند حقوقی و آداب و مناسبت شهرنشینی را تقاضا می‌نماید. راهبریت ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه با پیشنهاد مطلب مذکور از همه ساکنان و مهمانان پایتخت بخصوص رانندگان واسطه‌های نقلیات و دیگر اشتراکچیان حرکت در راه طلب و خواهش می‌نماید که طلبات قاعده‌های حرکت در راه را قطعاً رعایت نموده با این عمل شایسته خود جهت برطرف نمایی تنبشبی‌ها مساعدت نموده صدمه‌های نقلیاتی را پیشگیری نمایند. در شهر کلاب کارمندان ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت خطلان یک گروه شخصان نشجلاب را دستگیر نمودند که با مقصد جلب جوانان به راه نادرست و استفاده مواد مخدر فعالیت داشتند. عملیات مکمل کارمندان مقامات برای تأمین امنیت جامعه و حفظ آینده جوانان انجام داده شد. تفصیلات در گزارش نوبتی. پاҳаншавӣ ва истеъмоли воситаҳои нашъадор махсусан ҳабҳои экстази синтетикӣ наркологӣ ва метамфетамин ба истилоҳи ҷавонон кристалл вақтҳои охир дар байни қочоқчиёни воситаҳои нашъадор ва истеъмолкунандагони он маъруфият пайдо намуда муомилоти ғайриқонунии он бештар гардидааст. ин падидаи номатлуб яке аз мушкилоти ҷиддитарини ҷомеаи муосир маҳсуб меёбад. омӯзиши вазъ ва мушоҳидаҳои оперативӣ дар ҳудуди шаҳри кулоб муайян намуд ки баъзе аз гурӯҳҳои нашъаҷалоб бо мақсади коста гардонидани одобу ахлоқи ҷавонон гирифтор намудани сокинон ба истеъмол ва истифодаи воситаҳои нашъадор ҳабҳои сахттаъсири наркологию психотропиро вориди шаҳри кулоб намуда бо ҳар роҳу восита асосан дар маконҳои ҷамъшавии ҷавонон паҳн мекунанд. бо мақсади мубориза зидди ин падидаҳои халалдоркунандаи солимии ҷомеа ва хонаводаҳо кормандони милитсияи вилояти хатлон ҷиҳати муайян ва дастгир намудани шахсоне ки ба паҳн намудани ин маводҳои заҳрогин дар ҳудуди шаҳри кулоб машғуланд як қатор чорабиниҳои оперативиро амалӣ намуданд. дар натиҷа 6 нафар паҳнкунандагони асосии воситаҳои нашъадор ва ҳабҳои экстазию метамфетамин ки муддатҳои дароз миёни ҷавонони шаҳри кулоб паҳн мекарданд боздошт карда шуда аз онҳо дар умум зиёда аз 2 килограмм воситаҳои нашъадори навъи ҳашиш метамфетамин ва дигар моддаҳои психотропӣ мусодира карда шуд. дар доираи як коркарди оперативӣ нахуст 2 нафар аъзои як гурӯҳи нашъаҷалоб ки бо қошоқбарони трансмиллии афғонистон алоқа барқарор намуда ба воридоту паҳнсозии воситаҳои нашъадор машғул буданд дастгир карда шуданд. номбурдаҳо абдулаҳадов қодир сафолович соли таваллудаш 1978 сокини маҳаллаи ҳаким неъмати шаҳри кулоб пеш барои муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор суд шудааст. файзов зуҳуршо султонович соли таваллудаш 1978 сокини кӯчаи лоҳутии шаҳри кулоб қаблан барои муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор суд шудааст. дар натиҷаи чорабиниҳои тафтишотӣ муайян карда шуд ки дастгиршуда абдулаҳадов қодир бо абдураҳмон ном шаҳрванди афғонистон ошноӣ пайдо намуда тавассути минтақаҳои сарҳади давлатӣ воситаҳои гуногуни нашъадорро тариқи қочоқ вориди ҷумҳурии тоҷикистон махсусан шаҳри кулоб мекардааст. сипас тибқи маслиҳати пешакӣ бо мақсади нигаҳдорӣ ва фурӯшу паҳн намудан дар ҳудуди шаҳри кулоб воситаҳои нашъадорро ба манзили истиқоматии ҳаммаслакаш файзов зуҳуршо султонович соли таваллудаш 1978 сокини кӯчаи лоҳутии шаҳри кулоб дастрас намуда нигаҳдорӣ мекардааст. ҳар як амали нашъаҷалобон аз харидории то интиқолу нигаҳдории зери коркардҳои оперативии кормандони милитсияи вилояти хатлон қарор гирифта ҳар ду нашъаҷалоб ва паҳнкунандагони воситаҳои нашъадор ҳангоми фурӯши ин маводи заҳрогин аз ҷониби кормандони милитсия дастгир карда шуда. Ходил 2 кило ашшор мона дод. Гуфт амир авар ҷо куд, ман суроғ накунам. 2 кило 5-6
اون را گرفتم در حدود شهر کلاب و امان دادم. дар идомаи коркарди ахбори оперативӣ ва баргузории чорабиниҳои махсус аз ҷониби милисияи вилояти хатлон боз 4 нафар сокинони шаҳри Кӯлоб ки дар паҳнамоии воситаҳои нашъадор, ҳабҳои матҳушкунандаи навъи метамфетамин, моддаҳои психотропӣ ва ташкили фасодхона барои истеъмоли маводҳои нашъадор даст доштанд, дастгир карда шуданд. номбурдаҳо Муродалиев Мирзоалӣ Насимҷонович, соли таваллудаш 1971, бо тахаллуси Мирзои Дис пеш бо ҷурми ба фоҳишагарӣ ҷалб намудани шахси дигар суд шудааст. маводҳои нашувор гирифтор шудам. муддати чанд соласт оқибати шохбеза ва хариди фурӯшиш мақсад Раҷабалиев Ҷамшед Бозорович, соли таваллудаш 1977, пеш барои муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор ва ташкили фасодхона барои истеъмоли он суд шудааст. дар хонаам бо рафиқонам маводҳои нашъадор машғул будам. аз додар хоҳаракам кӯмакпулӣ метиҳанд. ман барои харидани маводи наша масраф мекунам. аями корам сахт пушаймонам. Тошев Латиф Алихонович, соли таваллудаш 1990, пеш 5 маротиба барои ҷиноятҳои дуздӣ ва муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор суд шудааст. ман дар ҳудуди шаҳри Кӯлоб бо ҳамин чизои нашавандӣ мақсад сар кор доштум. ҳамин ёфтагима ягон қашамӣ задам ва ягон қашамӣ фурӯхтам. нафарони зиёд ҳамин маводи мухаддира аз ман харидорӣ мекарданд. шояд ки ман ҳамин аз бемории ҳамин нашавандӣ садҳо нафара гирифтори ҳамин нашавандӣ карда бошам. ман ҳамин кор кардам, сидқан пушаймонам. мақсад маро бибахшед. ва Тошев Маъруф Алихонович, соли таваллудаш 1993, сокинони шаҳри Кӯлоб буда ҳар кадоме барои пандсозии ин маводи заҳрогин даст доштанд. ман ба маводи мухаддир хариду фурӯш машғул будам. ман инчунин маводи мухаддирро дар шаҳри Кӯлоб паҳн мекардем. ҳангоми аз назаргузаронии манзилҳои истиқоматии дастгиршудагон маводи психотропии метамфетамин, воситаи нашъадори навъҳои афиюн ва ҳашиш дарёфт ва мусодира карда шуд. гарчанде ки дастгиршуда Раҷабалиев Ҷамшед Бозорович пеш барои муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор маҳбасӣ гардидааст, ба ҷои ислоҳ гардидан манзили истиқоматиашро ба фасодхона барои истеъмоли воситаҳои нашъадор ва ҳабҳои экстазӣ табдил додааст. ҳангоми дар манзили истиқоматии номбурда ҷамъ омадани истеъмолкунандагон ва ба истеъмол машғул будан аз ҷониби кормандони милитсия дастгир гардиданд. шаҳрвандон хуб огаҳанд ки истеъмолкунандагони ин маводи зараровар оқибат ба дарди ҷонкоҳе гирифтор шуда аз иҷрои ҳеҷ як амали ғайриқонунӣ рӯй намегардонанд. гарчанде ин маводи заҳрогин ба ҷисму рӯҳи истеъмолкунанда таъсири манфӣ расонида оқибат ӯро ба марг расонад ҳам, баъзе ҷавонони ноогоҳ барои шавқу ҳавас ва кайфияти яклаҳзаина онро истеъмол менамоянд. айни ҳол нисбати ҳамаи 6 нафар дастгиршуда парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз ва дар ҳабси пешакӣ қарор дошта роҳу усулҳои нави мубориза зидди паҳнкунандагони воситаҳои нашъадор ва ҳабҳои экстазию синтетикӣ аз ҷониби милитсияи вилояти Хатлон идома дорад. давоми чанд рӯзи охир дар минтақаҳои кӯҳӣ роҳи Душанбе-Чаноқ бориши барф зиёд ва хатари тармафароӣ низ бештар шудааст. барои тоза кардани роҳ аз барфу тарма техникаю механизми зарурӣ истифода мешавад. ҳоло ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар роҳи мошингарди Душанбе-Чаноқ таъмин аст. маълумоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. ҳаммасола барои таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ инчунин пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳу нақлиёт тибқи нақшаи тасдиқнамудаи роҳбарияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳайати шахсии раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ ба роҳи автомобилгарди Душанбе-Хуҷанд-Чаноқ ба минтақаҳои кӯҳӣ дар фасли зимистон сафарбар карда мешаванд. масъулини раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ ҳамарӯза дар ин минтақаҳо навбатдорӣ намуда, инчунин ба воситаи нақлиёти хизматӣ дар минтақаҳои хатарнок гаштугузор намуда дар ҳамкорӣ бо филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions дар минтақаи Варзоб барои таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ ҳангоми боридани барфу борон ва фаромадани тарма чораҳои зарурӣ андешида истоданд. кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилӣ барои кӯмак ба ронандагону мусофирон таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ
огоҳ ва бартарафсозӣ аз ҳодисаҳои тармафароӣ шабонарӯзӣ ба хизмат сафарбар гардида талош карда истоданд ки мусофиронро ба ҷойҳои бехавф расонида ҳаёт ва саломатии онҳоро ҳифз кунанд. новобаста аз чӣ гунагӣ вазъи ҳаво хатари тармафароӣ бо хизматрасониҳои шабонарӯзии худ кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ ва ширкати саҳомии Innovative Road Solution ронандагон низ таҷҳизотҳои техникӣ ба монанди занҷир, таноб ва чархҳои мутобиқ ба фасли зимистонро пеш аз сафар омода сохта дар рафти сафар эҳтиёткору бодиққат бошанд. мутаассифона баъзе аз ронандагони воситаҳои нақлиёти хурду боркаш вазъи ба амал омадаро нодида гирифта баъзан муқобили самти ҳаракат бо суръати баланд бепарвоёна ҳаракат карда ба раванди фаъолияти бо низоми кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ душвориҳоро пеш меоваранд. роҳбарияти раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон аз тамоми ронандагони воситаҳои нақлиёт хоҳиш, муроҷиат ва талаб менамояд ки ҳангоми сафар дар ин минтақаҳои хатарноки тармафаро қоидаҳои ҳаракат дар роҳро қатъиян риоя намуда суръати ҳаракатро аз меъёри муқарраршуда баланд насозанд, чунки беэътиноии як нафар ронанда метавонад боиси сар задани фоҷиаҳо гардад. با مقصد اجرای برنامه دولتی کمبودجارکنی جمهوری تاجیکستان تا سال 2040 در کوچه عینی ناحیه شاماسور پایتخت از جانب کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در همکاری با مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه 500 بخ نهال نوعی صنوبر شناندند. گزارش قمردین حسینزاده. کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در همکاری با مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه جهتی به شهر سبز تبدیل دادن پایتخت جمهوری تاجیکستان این نوبت تدبیر سبزگردانی را در کوچه عینی ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه عملی نمود. باید قید نمود که در دایره تطبیق برنامه دولتی کمبودجارکنی جمهوری تاجیکستان برای تا سال 2040 روند کارهای آبادانی و نهالشینانی صورت میگیرد. در این روز 500 بخ نهال صنوبر که با خاک و اقلیم شهر دوشنبه مطابق و با مساعدت کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان شینانده شدهاند. در مد اول قاعده‌های آگروتکنیکی رعایت و من بعد نیز برای سبزش پوره آنها دیگر چاره‌بینی‌ها اندیشیده می‌شود. لازم به یادآوری است که روند کارهای آبادانی و سازندگی و نهالشینانی زیر توجه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشروی ملت محترم امامعلی رحمان قرار داشته. سعی و تلاش و خدمت‌های شایسته رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی ثمره خوب به بار آورده ایستاده است. کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تصمیم گرفته است که در دایره تجلیل سزاوار جشن ملی 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان روند کارهای آبادانی و سازندگی و نهالشینانی را در پایتخت و دیگر شهر و ناحیه‌های کشور تقویت بخشد. дар Португалия тӯфони Кристин то ҳол идома дорад. дар ҷумҳурии демократии Конго бар асари офати табиӣ 200 нафар ба ҳалокат расид. шарҳи ин ва дигар хабарҳо аз хориҷи кишвар. автобуси мусофирбаре ки ба тарафи шаҳри Анталияи Туркия равона буд дар роҳ ба садама дучор шуд. дар натиҷа 8 нафар ба ҳалокат расида 26 нафари дигар захмӣ шуданд. сабаби ба амал омадани ин садама бориши барзиёди борон мебошад ки ронанда аз уҳдаи идораи нақлиёт набаромада ба садама дучор шуд. сабаби дигари ин садамаро дар зиёд будани суръати мошин рабт медиҳанд. бар асари омадани сел дар ҷумҳурии демократии Конго 200 нафар ба ҳалокат расид. сабаби ба амал омадани чунин сел боришоти барзиёди борон мебошад. офати табиӣ ба сокинон зарари ҷиддӣ расонд. дар наздикии ин офати табиӣ корхонае ки дар он телефонҳои мобилӣ, компютерҳо ва дигар таҷҳизотҳоро истеҳсол мекарданд хароб гардид. хадамоти ҳолатҳои фавқулода ба ҷои ҳодиса бо техникаҳои махсус ҳозир шуданд. дар Португалия тӯфони Кристин то ҳол идома дорад. аз сабаби ин тӯфон дар Португалия як ҳафтаи дигар ҳолати фавқулода эълон намуданд. зарбаи асосии тӯфон ба қисми марказии кишвар харобиҳои зиёдеро ба бор овард. шумораи осебдидагон бисёр гардид. тибқи иттилои мақомот 6 нафар ба ҳалокат расид. тақрибан 170 000 сокинони минтақаҳои аз тӯфон зарардида бебарқ монданд. боми хонаҳои истиқоматӣ канда шуда ва роҳҳои мошингард вайрон гардиданд. тибқи иттилои обҳавошиносон боду ҳаво номусоид боқӣ мемонад. дар рӯзҳои наздик эҳтимоли боридани борон низ дар назар аст ки обхезиро ба вуҷуд меорад.
بارش برفی شدید دوامی چند روز است که در ژاپن ادامه دارد. طبق اطلاع رسانه‌های محلی در ژاپن در بعضی منطقه‌ها تا 1.5 متر برف بارید. از سبب باد و هوای نامساعد صدمه‌های نقلیاتی زیاد شدند. بارش برف باعث گردید که ده‌ها پروازهای هواپیمایی به تأخیر گذاشته شوند. اگنتی آب و هواشناسی ژاپن از خطر ترمه و قطع گردیدن راه‌های نقلیاتی هشدار می‌دهد. дар маҷмӯаи варзишии донишгоҳи миллии тоҷикистон мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба ҷиу-ҷитсу байни калонсолон баргузор гардид. дар ин мусобиқа ки бо иштироки варзишгарони пуртаҷриба ва ҷавон аз тамоми гӯшаву канори кишвар ташкил шуд, беҳтаринҳо муайян шуданд. гузориши раҳматшоҳи обид ва фарҳоди восӣ. طبق نقشه چورابین‌های کمیته کار با جوان ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و زیرساختارهای آن در همکاری با فدراسیون ورزشی در مرکز بسیار شهرهای مملکت چورابینی‌های با شکوه فرهنگی ورزشی با اشتراک جوانان، نورسان و بزرگسالان کسب کارشان گوناگون خیلی هم جالب و دیدنی صورت گرفته به یک جشن واقعی ملی تبدیل یافت. 1 فوریه در مجمع ورزشی دانشگاه ملی تاجیکستان واقع در شهر دوشنبه مسابقه با شکوه جمهوریوی оид ба ҷиу-ҷитсу байни калонсолон барои дарёфти ҷоми федератсияи ҷиу-ҷитсу баргузор гардид. дар мусобиқаи мазкур беҳтарин варзишгарон аз манотиқи кишвар бо ҳам омаданд ки мо бо мақсади муайян кардани узви тими мунтахаби тоҷикистон оид ба ҷиу-ҷитсу байни калонсолонро бояд дар ин ҷо интихоб кунем ба он хотире ки дастаи мунтахаб имсол дар чемпионати осиё дар бозиҳои осиёӣ соҳилӣ ва дар бозиҳои осиёӣ ки дар ҷопон баргузор мегардад иштирок намояд. дар мусобиқа беҳтарин якҳарбачиён аз вилояти мухтори кӯстони бадахшон, Стуғ, Хатлон, шаҳрҳои Тоби марказ, Водии Раш ва чанд даста аз шаҳри Душанбе бо ҳам зурозмоӣ намуданд. ва федератсияи ҷитсуи ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша гирифтааст ки имсол оғози сохтмони бинои нав барои федератсия оғоз мекунад ва барои мукаммал намудани машқҳо ва мураббиён ташкили омӯзошдани касбӣ ба нақша гирифта шудааст. баргузории мусобиқа ба тақвияи дӯстӣ ва ҳамкории варзишӣ байни клубҳо ва муассисаҳои варзишии ноҳияҳо, шаҳру вилоятҳо, баланд бардоштани сатҳи маҳорати варзишгарон ва рушди ҷиу-ҷитсу ҳамчун намуди муосири варзишӣ дар мамлакат равона гардид. ба ғолибон ва ҷоизадорон тӯҳфаҳои таъсискардаи кумитаи кор бо ҷавон варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва федератсияи ҷиу-ҷитсуи мамлакат тақдим гардид. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайр, саломат бошед. салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои кишвар барои пагоҳ 3 феврали соли 2026 шинос менамоем. мутахассисони агентии об ва ҳавошиносии кишвар иттилоъ медиҳанд ки дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ҳавои тағйирёбандаи бебориш дар назар аст. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 2-7 дараҷа хунук, рӯзона 2-7 дараҷа гарм. дар шарқи вилоят шабона 17-22 дараҷа хунук, рӯзона 4-9 дараҷа хунук мешавад. дар вилояти Хатлон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, дар баъзе ноҳияҳои водӣ буда борон борида, дар баъзе ноҳияҳои доманакӯҳӣ борон ва барф ба амал омада, туман мефарояд. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм, рӯзона 12-17 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ шабона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм, рӯзона 5-10 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, дар водиҳо боришоти сусти борон ба амал омада, дар ноҳияҳои кӯҳӣ барф меборад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона то 5 дараҷа, рӯзона 4-9 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 1-6 дараҷа хунук, рӯзона 3 дараҷа хунук то 2 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, дар водиҳо борон борида, дар ноҳияҳои кӯҳӣ борон ва барф ба амал меояд. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 2-7 дараҷа гарм, рӯзона 9-14 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона аз 4 дараҷа хунук то 1 дараҷа гарм. дар баъзе ноҳияҳо то 7-9 дараҷа хунук, рӯзона аз 4 дараҷа хунук то 1 дараҷа гарм. дар баъзе ноҳияҳо то 3-5 дараҷа гарм мешавад.
дар шаҳри душанбе ҳавои тағйиробанда пешгӯӣ шуда борон меборад. ҳарорати ҳаво шабона 5-7 дараҷа гарм, рӯзона 12-14 дараҷа гарм мешавад. бинандагони гиромӣ, дар ҳама гуна вазъи ҳаво ба шумо таъби хушу болидаро таманно дорем. Хайр, саломат бошед.